ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо суханҳои Фаридун Одилов ва Анис Ёқубовро баъди муҳориба омода кардем ва ҳамчунин оиди ҷавоби Давурен Ермеков ба Фаридун Одилов гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чанд дақиқа пеш муҳорибаи варзигари тоҷик давлатманд Чӯпону зидди варзигари бразилӣ Карлос Аугусто ба анҷом расид ва дар муҳорибаи хеле наздик мутаассифона давлатманд Чӯпону бо қарори на ҳамаи доваро ғалабаро аз даст дод. ба давлатманд гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар. ин муҳориба хеле муҳорибаи наздик буд ва ин муҳориба туро боз ҳам бақувваттар мекунад ва барои дигар муҳорибаҳоят таҷрибаи хеле хуб мешавад. ҳозир бошад дӯстон, суханҳои Анис Ёқубов баъди ғалабаи дурахшонаш дар муҳориба зидди Асан Сапарбай. ма ба шумо гуфта будам ки ма ба ин ҷо беҳуда омадагӣ нестум. касеро ки зидди ман намонад, ма ҳамаи онҳоро аз роҳи худ нест мекунам. ма доимо омодагиҳои вазнин мебинам ва барои ҳамаи раундҳо омода мешавам. аммо ман ягон вақт ба рақиб имконият намедиҳам ва кӯшиш мекунам ки муҳорибаро фавран ба анҷом расонам. рости гап СА ташкилоти ҷиддӣ аст ва ма ба ягон кас дар ин ҷо беҳуда визу доданӣ нестам. ба ман боз ду ғалабаи боваринок дар кор аст, ҳадди ақал якто, ва баъд ман тайёрам ки бо ҷанговарони топ ҷангам. дар охир ба ҳамаи он шахсоне ки ба ин ҷо омаданд ташаккур гуфтаниям. шумо ба мо мотиватсия медиҳед. Тоҷикистон ба пеш всем спасибо, кто пришел. ҳаматон дар раҳмат, бародаро. дӯстон, бояд гуфт ки барои Анис Ёқубов ин дебюти беҳтарин дар ташкилоти СА шуд ва мо низ ба ӯ ташаккур мегӯем барои чунин ғалабаи дурахшон. акнун мегузарем ба суханҳои Фаридун Одилов. салом ба ҳама. ма хеле шодам ки имрӯз тавонистам ки дастболо шавам ва ма дучанд шодам, чунки дар тамоми карьераи касбии ман имрӯз бори аввал аст ки падарам дар барам ҳузур дорад. ма хеле шодам ки имрӯз дасти маро дар назди мухлисонам бардоштанд ва ма тавонистам ки падари худро шод гардонам. ма ба як кунҷи гӯшам шунидам ки шумо бо Ермеков шартнома бастан мехоҳед. Асланбек, ма дар ҳамин ҷоям ва ма тайёрам ки ӯро дар ин октагон пешвоз гирам. ин шахс ба ма писанд нест ва ма ӯро ҷазо додан мехоҳам. даҳони ӯро маҳкам кардан мехоҳам. ба ӯ тарзи дуруст рафтор карданро омӯхтан мехоҳам. барои ҳамин бародар, ӯро ба ман диҳед. ва дар охир ташаккур ба ҳамаи мухлисони ман ки ба ин ҷо барои дастгирии ман омаден ва ҳамаи мухлисоне ки аз пушти экранҳо тамошо мекунед ташаккури зиёд. ба ҳама ташаккур. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Фаридун Одилов, Давурен Ермеков дар Инстаграм ба ӯ чунин ҷавоб дод: Фаридун, ту рӯи рост аз муҳориба зидди ман моҳи декабр отказ кардӣ, дар ҳоле ки ман ба ҳамаи шартҳои мондаи ту розӣ шудам. ту худро бемор гирифтӣ, дар ҳоле ки табибон туро ба муҳориба иҷозат доданд. аз ту дида ман Гамзатро бисёртар эҳтиром мекунам. Гамзат бемор буд, аммо ба муҳориба зидди ман баромада ҳамчун мард ҷангид ва ман бо завқи калон боз визови ӯро қабул кардам. мо бо ӯ рӯзи 25 март меҷангем. а ту бошӣ аз рақибони воқеӣ гурехтанро идома деҳ ва ҷанговарони бразилӣ ва эрониро задан гир. дар ин ҷо дигар ҳоҷати гапзанӣ нест, навиштааст Ермеков. дӯстон, фикр мекунам ки дар ин кор нуқта гузоштан дар кор. ҳар дафъа байни онҳо муноқиша шуда истодааст ва акнун вақти он расидааст ки муҳорибаи онҳоро ташкил кунанд, то ин ки онҳо ҳамаи нофаҳмоиҳои худро дар октагон ҳал кунанд. аммо боша, албатта ки дар ҳама ҳолат тарафдори варзигарони худамонем. то бозди дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.